Ассалому алейкум. Ман ҳозир ба шумоён намудҳои пайвандкунии ниҳолҳоро нишон медиҳам. Пеш аз он ки ба шумо нишон додан, ман ба шумо гуфтани ҳастам ки пайванд якчанд намудҳо дорад. Якум намуд ин усули пайванди чашмак пайванд ё ки бисёро ки гап мезананд барг пайванд. Дуюм намуд ин пайванди искана пайванд ё ки кунда пайванд мегӯянд. Аммо ин пайвандҳо ба худ хос фаслу вақт доранд. Яъне баргпайванд мо метавонем аз давраи баҳор, яъне вақте ки ниҳолҳо барг бароварданд, дар ин вақт кардан мумкин ва дар моҳи май кардан мумкин, моҳи июл ва дар моҳи август ин усули пайванди баргпайвандро гузарондан мумкин аст. А усули кундапайванд ё ки исканапайвандро танҳо дар як фасли аввали саршавии баҳор, яъне моҳҳои охирои феврал ё аввалои март гузарондан мумкин аст.